як хонага бо нархи 390 000 сомонӣ дар маркази ноҳияи рӯдакӣ суруғашро нишон медиҳем. Аз ин тараф сафина, аз ин тараф бошад ҳукумати ноҳияи рӯдакӣ. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. як хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар шашум ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 9 ошёна иборат мебошад. Хона бо таъмир аст, дар маркази ноҳияи рӯдакӣ ҷойгир мебошад. Ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорча ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. Минтақаи хуб аст. нархи хона ҳамагӣ 390 000 сомонӣ боз савдо мешавад. Барои харидорҳои аниқ рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.